сайти шумо додаҳо аст. Ин чӣ маъно дорад? яъне ин маҷмӯи захираҳо нигоҳдории пешниҳод кардан дар маҷмӯъ ин номи тоҷикист, яъне маҳз номи миллӣ аст додаҳо, яъне ба истлоҳ як база мешавад. бинобар ҳамин аммо муҳтавои камтар калонтар аст, яъне дидгоҳаш камтар васеъ аст, ба истлоҳ объективӣ аст. ҳар як фарзанде ки оиди истиқлолу озодӣ маълумот дорад ё ки мехоҳад маълумоте бигирад, бояд ира бидонад ки мо Тоҷикистон аллакай миллати 10 миллиона шудагем, 10 миллион аллакай мо убур кардем ва мо давлати соҳиби истиқлол ҳастем. Чанд сум аз вуҷудият дорад? маҳз системаи